душанбе мизбони боз як ҳамоиши ҷаҳонӣ вобаста ба масъалаи об мешавад. қарор аст ин ҳамоиш аз 25 то 28 май баргузор шавад. намояндагони вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон рӯзи 14 май дар як нишасти хабарӣ барномаи конфронси 4 оби душанберо шаҳр доданд. санои бойзода муовини вазири корҳои хориҷӣ гуфт, конфронс ҳамчун яке аз марҳилаҳои омодагӣ ба конфронси оби Созмони милали Муттаҳид дар соли 2026 хоҳад буд, ки бо ҳамраисии ҷумҳурии Сенегал ва Амурати Муттаҳидаи Араб баргузор мегардад. таҳкими ҳамкориҳо дар самти мудирияти устувори захираҳои об, муқовимат ба таъсири тағйирёбии иқлим, ҳифзи пиряхҳо ва пешбурди дипломатияи об хизмат менамояд. ҳамзамон он ба муттаҳид сохтани талошҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои рушди устувор, бахусус ҳадафи шашум, инчунин таҳияи роҳҳои ҳалли муштарак барои рафъи мушкилоти глобалии вобаста ба об мусоидат. ба гуфтаи вазорат, қарор аст намояндагони 110 кишвар ва сохторҳои Созмони милали Муттаҳид дар ин ҳамоиш ширкат кунанд. ин чорумин конфронси ҷаҳонӣ дар мавзӯи об мебошад, ки бо пешниҳоди Тоҷикистон ва кӯмаки Созмони милал баргузор мешавад. мақомот дар ҳоле ба баргузории ин гуна ҳамоишҳо таваҷҷӯҳ доранд, ки ба иттилои расмӣ қариб 40% аҳолӣ дар дохили Тоҷикистон аз камбуди об танқисӣ мекашанд ва ҳар сол дар пайи селу обхезиҳо даҳҳо нафар зарар мебинанд. мунтақидон бар инанд, ки чунин ҳамоишҳо бештар хислати таблиғотӣ доранд то амалӣ ва ҳадафи асосияшон баланд бурдани эътибори Тоҷикистон дар арсаи байнулмилалӣ аст.